саломи гарму ҷӯшо. Гарчанде каме бемор ҳастам, лекин баъзан мавзӯъ ҳаст ки дарди он мавзӯъ маро нагузошт ки ман барои пагоҳ ва пагоҳи дигар гузорам. ва пеш аз барнома гуфтанӣ ҳастам ки ба ҳар коре ҳиммат кардед, шурӯъ кунед. Ба гапи мардум эътибор надиҳед, чун дар ҳар коре ки мо шурӯъ кунем, ман бисёр ҳамин гуна буд. Вақте мепурсидам ки мехоҳам ин корро кунам, намешавад, фалонӣ кард нашуд, ин кор мегӯям намешавад, ин кард ман кардам нашуд. Мегуфт мухтасар устод, гӯё зане ки шавҳар мекунад, худованд барӯ бахт намедиҳад. Яъне ки мешавад ки аз оилааш ҷудо мешавад, баъд омада ба дигар духтаро, яъне ҷудо ки шуд, ба дигар духтаро мегӯяд шавҳар накунед, намешавад, ман кардам нашуд. шумо аллакай ҷавобро гирифтед. мавзӯи имрӯза дар бораи ҷавононе ки бовар кунед, дар баъзан ҷавонҳо ман шарм медорам, ба ҷои онҳо менависам ман шарм медорам. аз кадом ҷиҳат? аз занҳо, аз баъзан кампирҳо ҳам мегузаронам. аз ман чӣ мепурсед? ҳамин вориди ҳар видео бишавед, поёнаш ҳамун комментариҳое ки ҳаст мегузорам, аз ғайбат холӣ нест. бештарашо мебинӣ бача аст, ҷавон ҳастанд. ман шарм медорам, охир шумо ҷавон ҳастед, ғайбат зебиши шумо нест. бовар кунед, баъзан аз кампирҳо занҳо ҳам мегузаронед. ха занҳо як су, ман ва занҳо кордор нестам. шумо йигит ҳастед, шумо мард ҳастед. пеш аз ҳама ин зебиши шумо нест, ҳар куҷо даромада бинира. мисоли оддӣ мегирем ки дирӯз як чорабинӣ буд, як чанд рӯз пеш чорабинӣ буд. як маълимаро вохӯрдам, ӯ баробари модарам аст. устод гуфтам, хай расм гирифтем, илова кардам. поёнаш дар як муддати кӯтоҳ чанд қадар комментария шуд, чанд қадар. бовар кунед, маҷбур шудам расмро пок кардам, ё ки ҳар сурате ки ҳаст, ё баъзан комментариҳое ки менависам, ман дар ҳайрат мемонам. шумо дига кор надоред, пушти печка нишаста ба монанди кампирҳо. фақат хафа нашавед, ба он хотире ки аз ман напурсед чӣ хел гуфтем. ҳар видео ки ворид шавед, ҳамин манзараро мебинед. ба ин хотир аз ин чиз бисёр эҳтиёт шавед. ман мефаҳмам, оҳиста. Хайр, худоҳофиз.